Ассалому алайкум мухлисои канали Саудотиҷа ва касабардури азиз чӣ хелен созаи хубен саломатиатон хубай настренотон созай имрӯз 4 марти 2023 барои шуморо як навори пачка кардагим бо диққат гӯш кунед дар ин навор мада чӣ рӯй кардагианд мошини Toyota Verso астаи замин астаи дар ноҳияи рӯдаки як подписчик дар замин дар коштагаи шаҳри Душанбе ва ноҳияи рӯдаки то чанд ма дар кори дар видео гап мезанам хонаҳои замин сар мешавад райони 5 шаҳри Кӯлоб ва дигар ҷоҳо квартираи арзон астаи дар шаҳри Ваҳдат шаҳри Бохтар шаҳри Кӯлоб ва ду квартираи арзони дигар астаи дар шаҳри Душанбе наздики бозори Корвон қизиқи видео ҳамеяки як хонаи замини тайёра 120,000 сомон ва як комната квартира 100,000 сомон ай ва дигар чизои арзон амроӣ кардаган видео имрӯзара ба қизиқ то охиша тамошо кунем боварӣ дорам ки нархи навои хонаҳои имрӯза шумода махкул мешавад агар он кас реклама дошта бошад замин хона квартира мефоратон ки тезтарак фурӯшум дар номери WhatsApp бинависед ман рекламаш мекунам дӯстони азиз мисли ҳар вақте дона лайкира бичихен касе дар канали мо меҳмонед подписатсия кунед раҳмат мегум барои дастгиритон мерем акӯ суста дӯстони аз як мегзарем ба якум эълони имрӯза ва чаячкидор навора сар мекунам бо диққат гӯш ки мошини десембардури азиз мошинчаи фасони хушрӯй Toyota Verso ай соли баромадаш 2006 сӯзишвориш газ бензин кор мекарда абъём мотораш 1.8 литр коробкаш механик ана мошина бардури азиз ҳуҷҷатош будшидагиай адрес ноҳияи Фархор савдо туғри бигира ба Душанбера мебарамаш мега нархиш 75,000 сомонӣ 75,000 сомон бардури азиз камтар арзон мешавад ҳар ди номерош дар имо WhatsApp дора бардури азиз касе ки дар мисол Toyota Verso дар кор будаи соли 2006 занг зада маслиҳат кунед дӯстони азиз як подписчик дар шаҳри Душанбе ё ноҳияи рӯдакӣ замин дар корштагиа 2 ё 3 сотиқ замин боша мешава мега овсвет дошта бошане ки сумаш то 25,000 сомона агар он кас дар шаҳри Душанбе ё ноҳияи рӯдакӣ замин дошта бошем бардури азиз чӣ хеле гуфтам 2 ё 3 сотиқ то 25,000 сомона анами подписчики ма мехара номерои телефони бологиш WhatsApp дора номерои поёнгиш имо дора касе замин дошта бошен ҳам подписчики ма да муроҷиат кунед бардури азизам ҳаме эълона бо диққат гӯш кунед квартира десем бардури азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе пеши бозори Корвон дом 16 этажа се хонага квартира дар 14 этаж қарор дорад 78 квадратни метрай ремонти хона коробка буда неки шикатурша кардагиян овсвеч мега ҳастаи ҳуҷҷатош 100% нархш бардури азизам 265,000 сомон мега дом 16 этажа чӣ хеле гуфтам се хонага 4 этаж шаҳри Душанбе пеши бозори Корвон нархиш 265,000 сомон касе харидор бошен занг бизанем биган ки номерои канали Саудотиҷа гирифтам арзон мекуна бо видеои пешнар аҳамият додам бисёри бардор путавдан ки шаҳри Кӯлоб хонаи замини арзонтар шавад мон ина як подписчики ма дар хонаи арзон роӣ кард бо диққат гӯш кунед ай шаҳри Кӯлоб ай хонаи пеши қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб пишти қитъаи 3 6 сотиқ заминай 4 дар хона қатъи калидораш кардагӣ хонаҳо ремонт кардагӣ ай мега баня ҳоҷатхона аловхона доштай гирди хона ба семенблок маҳкам кардагӣ светш мега 24 соат дора овуш 100 метр дуртар будай мисол хай мекаши миёри овша нархиш 120,000 сомон арзон мешава бо срошно замини пеши қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ поёни бозори Корвон наздикии заправкаи Фирӯз пишти масҷид кӯчаи Диём 3 сотиқ замина гирдаш маҳкам кардагӣ овсвеч мега ҳастаи мегзарониш тамом ҳуҷҷат дора касе харидори аниқ бошен мега занг бизана илтимос кардагие ки беҳуда занг назанен ҳастае ки мисол одами бекор занг задан мегира дига хулоса замин дар ноҳияи рӯдакӣ поёни бозори Корвон наздикии заправкаи Фирӯз 3 сотиқай нархиш 117,000 сомонӣ 117,000 сомон соҳиби замин мега ки алиш ҳам мешавад ба гову гӯспан харидорои аниқ занг бизанен ё бихарен ё ба гову гӯспан алиш кунед
бардураи азиз мегзарем ба эълони навбатӣ. хонаи десен қарор дорад дар райони 5 дар хона қати як веранҷкардагӣ подвалам дора. ремонти хонаҳо замонавӣ баде. бардураи азиз видео кардагие бо овсеш мега ҳаста ҳуҷҷатҳош 100%, ошхона, баня, ҳоҷатхона дошта ва 5 кладовкаи дигарам дора. гирди хона маҳкам кардагӣ, дарвоза часпондагӣ, қариби хона дар мактаби 1, бозор, гимназия, садик, қараболо, литсей наздик будай. касе ки аз ноҳияи 5 бардураи азиз хулосаи хона ҷои беҳтарин давдеда, ҳама чӣ наздик. нархш бардураи азизам 280 000 сомон мега. 280 000 сомон. срочно ине ки сумаш даркоштеге. соҳиби хона гуфт ки срочно пул даркора барои ҳамун хонаи фасони хушрой 280 000 сомон хулоса. пули урусӣ қади 1 миллион 937 000 рубл мешидай. дӯстони азиз, ана чанд соати қай хай занг мезанен, аз соҳиби хона мепурсем. бачаҳо чаб хай кофе талха биза ки ба фикрам хобот бурдисай. яхед подписикда ҳамиш хуёи ман кам-кам маҳқулаишона ки барои амвора гуфтуми гапа бо диққат гӯш кунед. хулоса квартираҳо гузаштем. квартира десен қарор дорад дар шаҳри ваҳдат. як хонага квартира дар 5 этаж қарор дорад, 52 квадратни метрай. дом новостройка, квартира без ремонт, коробка. соҳиби квартира маълумот додаге ки як хонага 5 этаж, 52 квадрат, шаҳри ваҳдат, бозорчаи Гилистон. хулоса нархиш 100 000 сомон арзон мумкин бикна. бардураи азизам хотири подписчико ана шаҳри Душанбе квартираи арзон реклама мекунем. квартира десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе. як хонага квартира дар 1 этаж қарор дорад, 33 квадратни метр, ноҳияи Фирдавсӣ. дом новостройка, квартира нав ремонт кардаги. соҳиби квартира маълумот додаги ки як хонагаи фурӯшӣ дар доми сеошиёна дар корвон пушти афахтар дар қарор дошта. маҳаллаи Гилбита, масофа мисол ай корвон то ҳами дома 600 метр дур будай. ҳуҷҷатош 100%, техпаспорт дорад, ремонташ нав, медрои зиндагӣ мекунӣ. нарх 200 000 сомон бардураи азиз арзон мешава. чӣ хеле гуфтам, як хонага 1 этаж дар доми сеошиёна нархиш 200 000 сомон арзон мекуна. дӯстони аз квартира десен қарор дорад дар шаҳри Бохтар, яъне ки пештар номаш Қурғонтепа. ду хонага квартира дар 3 этаж қарор дорад, 47 квадратни метрай. домои пешна квартира ремонт кардагӣ будай. соҳиби квартира маълумот додагие ки ассалому алайкум, ду хонагаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, кӯчаи Айнӣ, пеши части СНГ. домои кирпишни 3 этажа, ана ду хонага дар 3 этаж қарор дорад. дом кирпишни бардураи азиз светоовуш постоянӣ ҳастай. нархиш 225 000 сомон. касе харидор бошен тарговат мекуна, яъне ки арзон мекуна. харидоро яъне занг бизанед. дӯстони азизам мегзарем ба эълони навбатӣ. квартира десен қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. як хонага квартира дар 7 этаж қарор дорад, 40 квадратни метрай. дом новостройка, квартира ремонт доштай. соҳиби квартира маълумот додаге ки хона якнимхонага мега. хона якнимхонага бо подвал дора. нархиш 160 000 сомонӣ арзон мекуна. бардураи азиз, барои маълумоти бештара гирифтан да ҳамин рақамҳо занг бизанем. харидорои аниқ не ки занг бизанем бардураи азиз. дӯстони азизе, ба навори хонаҳои фурӯшии имрӯза, аз куҷое ки мошин, замин, хона, квартираҳои арзон роӣ кардан ҳаракат кардам барои шуморо нархи навоша гуфтам. фикр мекунам ки хая нархҳои зур буд. хая ки маъқул шид нашид барои дастгирӣ кардани канали бачаи ачкидор амояд дона лайки бепала барои ҳамин меҳнатҳои мо дареғ надорен. ва форатон ки видеои мара якмин шуда тамошо кунен, бардураи азиз каналда подписатсия кунен, як дона лайки бепала бичиқен ва дар комментиара бинависен ки аз куҷо хона, замин, квартиратон даркора. ма дар видеои оянда ҳаракат мекунам, мисол ай куҷое ки мисол хона, замин, квартира мегӯен арзонтар биёвум. дӯстони азиз, гапа бисёр намекунем. то охири видеоро агар тамошо карда бошен, дар комментиара рақами 5 звездара бинависен. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеоро тамошо кардем. боз як видеои додарак ҳамонам бардураи азиз, агар шароитотон боша ягон сомонӣ ё ягон рубли ёрдамаш кунед.
дӯстони азиз, додараке дар навор десем беморай вақт таваллуд шиданашда соз будая 3-4 рӯз пасаш аз зону поёнтар бардро почааш аввал сирх шида, баъди сирх шидан сиёҳ шида. Дигар илоҷиш нашида. Диданд ки мисол почааш сиёҳ шида, почааш аз зону камтар болотар баридиянд. ҳозираш дар ин видео дар беморхона бардро 1 ҳафта пас, 2 ҳафта пас ана касали припадка мешава. Падаршон хоҳиш карданд ки ана бардрои ки мисол ба хотири Аллоҳ хайр мекунанд, чанд қе мисол аз зуршон мераса бардро ана хайр кунанд, гуфтага барои дорувош мисол бо барои ҳами додарак я чӣ мешава. номрои ина мисол падаршам мондагим, номрои картаи душанбе ситишам мондагим бардро, агар имконият боша ягон сомонӣ ана ягон рубли мисол ёрдамаш кунед. хайна бардро мисол бо хитон гӯш кунед. Finalmente,